Салом алейкум ба ҳама. Бо шумо Мамурҷон Суванов аз канали Мамур Азия. Санаи рӯз 18 декабр қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қабадиён Ҷумъабозор. Дар ин видео съёмка кардем гӯсфандои очабача, бузои очабача, така, барро, қушход, ҳамаи намуди моли майда аст. Видеоро то охирша тамошо кунед, маъқул боша лайк монед. Касоне ки дар канал меҳмон аст, обязательно подписаться кунед. Фикри худтонро дар комментарий партоед. Рафтем. Бузақ, бузи қисира, мода буз. Чанд пулай? Буғуза? 1000 сум. 1000 суми бо савдо дора. Бозор чанди ка? То чанд қара? То 900 сума. Бузои буғуза нарх кардагана. И така? Чанд пул? 1100 сум. Ҷои пулгириш 1000 сума. Бозор чандиш кард? Бозор 950. Ино мода ё така? Ё буғуза? Ҳамаш буғуза? Ай 600 сум сар мешава то 1000 сум. Телефон номер мемонӣ? Клиент барои занг мезанад. Телефон номер. Гап зан. 93 350 65 05. На касе да бузо барои мол кунӣ, бузои буғуз дар кор боша, занг мезанад, ина мехарен, бо маслиҳатҳои даркориам метиҳанд. Моли куҷо ака? Моли Қабадиён. Ина дар иҷа гӯсфандои очабача будай. 2200 мега муомила дора, бозор 1900 нарх кардестай. Ина гӯсфандо. Мана qo'zili qo'ylar 2200 dan deyapti, savdosi bor, bozor 1900 dan narx qilyapti. Гирифтан бигирам? Ана. Ана. Буғузай? Барои ҳами ая? Буғуза? Буғузо чанд пули ай? Гӯсфандои буғуз 2000 муомила доранд. Бозор чанди кард? То чанд қара? 1470 ҳар хел кардааст. 1400, 1700 гӯсфандои буғуза нарх кардаган. Телефон номер мемонӣ барои клиент? Ки он кас клиент барои занг мезанад. Не, дар хонарам дорам, худо бошад. Ҷудо карда дусо қабиги нархш дигар. Худам ҷудо карда бутум дигар нарх. Он клиент барои занг мезанад, номера гап зан. Номера ака 900 900 95 95 62 62 00 00. Моли куҷо? Моли Қабадиёна? Моли Қабадиён Равшанобод. Моли Қабадиён Равшанобод. Каси да ина гӯсфандои гарантини барои мол кунӣ дар кор боша, занг мезанед. Занг бизанед, ина дар маслиҳатҳои даркорро метиҳанд. Каси да дар кор боша ина. Ҳамаи намуди гӯсфанд аст. Гӯсфанди очабача, гӯсфанди буғуз, гӯсфандои қисир. Қушқорам ҳаст хонада? Қушқорам ҳаст хонада. Ина, марҳамат. Харидоро боша занг бизанед. Гӯсфандои буғуз, ҳар сешам буғуз ая? Гӯсфандои буғуз 2500 муомила дора, бозор 1800 савдо кардастанд. Гӯсфандои буғуз. Моли куҷои? Моли куҷо? Қабадиён? Моли Қабадиён. Ина ахта қучқорои чуваланг 1500 гуфтастан муомила дора, бозор 1400 кадестан савдо кардастан. Ина қучқорои ина ака. Журналист, журналист набошед, телевизор фартои буд. Не ака, YouTube да мепартои. Ё бас напартои. Як қучқорои ёш 1500 гуфтастан муомила дора, бозор 1300, 1250 нарх кардаган. Гӯштам таи 30 кило мерава, 28, 26 примерно мерава гӯшт. Go'shtiga garantiya yo'q. Yosh qo'chqorlar 1800 dan deyapti, savdosi bor, bozor 1500 dan narx qilyapti. Hazor 800 гуфтеста муомила дора, бозор 1500 нарх кидаста. Примерно 30 кило, 32 кило гӯшт дора. Ина қучқорои ёш як сола шидаган. Қучқорои як сола 1200, 1300 я бо савдо доранд. Бозор 1000 сӯми, 1050 сомонӣ нарх кардааст. Моли куҷо ака? Арабхона Қабадиёна. Моли Арабхона Қабадиён. Қучқорчо. Да qo'zicha 500 сомон deyapti, savdosi bor, bozor 300 somongacha narx qilyapti. Barachara 500 сомон desa muomala dora, bozor 300 сомон нарх qilyapti. Qanchadan bular bu? Bir so'mdan. Urg'ochimi erkak? 1000 so'mdan ha? 1000 so'mdan deyapti. 1000 so'mdan ha? Bozor nechidan qilyapti? 7,5. Bozor 750 dan qilyapti. 1000 so'mi. 775. Usmonda yosh. Bozor 750, 770 so'mi narx qilyapti. Гӯсфанди буғуз 2000 гуфтеста муомила дора, бозор 1600 нарх qilyapti. Echkilar qanchadan aka? 5 dan. Takami bular? Takacha, takacha. 500 so'mi muomila dora, bozor necha qildi? 4.20. Necha? 4.20. 4.20, 420, 430 bozor narxi qilyapti takacha. Bular qanchadan aka? 500 ga olgan. 500 ga olgan ha? Takami bu? Urg'ochi ina. Bizi moda 500 so'm savdo shida. Bunisi-chi? Salomat, 450. 5 furushi buda 450 so'm. Bozor necha qildi? 380. 380, 380 so'm bozor narxida. Bolam. La oldingizmi aka? Men olmoq. Quruq qo'ylarni. Kerak emas, internet. Mayli. Na qushqoroy як sola. Моли Қабадиён ина. Qushqorchoy як sola. 1300, 1200 ай бо савдо дора. Бозор 1000 сӯми ko'tara savdo qilyapti. 1000 сӯми оптом. O'z narxi buza bufami? Kimdan bu? Sizdan? Buz qati bachash buday. Na buz qati bachash buzg'olash 1200 buday. Na buzg'olash 1200. Bozor chand ka doda? 900 950 narxida. Quchqoro chand ya? 200 мегем бо савдо мешавад. 200 я бо савдо дора. Бозор чанд ка? Бозор 18 19 ҳар хел. Бозор 18 19 нарх кадаста. Ина қушқорои калон. Қушқоро барои бония. Qizil qo'ylar kimdan bo'lsa? На гӯсфандои оча бача, гӯсфандои буғуз. Фақат нархи гӯсфандои буғузша медонем. Соҳибиш дар пеш набудай. Инаи гӯсфанд буғузай 1600 гуфтестай. Бо савдо дора. И бародораша нархша намедонем. Bolali qo'ylarning narxini bilmaymiz, egasi oldida yo'q. Ichida ikkita bo'g'oz qo'yi bor ekan. Mana bittasi mana bu qora, bittasi mana bu sariq. 1600 dan yana savdosi bor. Bozor necha qilganini ham bilmaymiz. Qanaqa? 1150. Ина така 1900, 1900 муомила дора. 1000 чанд кад бозор? 1150 бозор нарх кардага. Беҳтарин така буда. И гӯсфанд чанд пул ака? 1,6 савдо дора. Бозор чанд кард? 1350 бозор нарх дига. Гӯсфанди буғуз, а? Гӯсфанди буғуз ина. На қучқорои ёш, ина якта ахта дора 1400, ина сета сияш қучқорой 1500. Бозор nechidan qildi aka? 13dan 1300 бозор нарх qildi. 1300 бозор нарх qildi. Ина қучқори ахтара 1200 бозор pursidaga. Qancha bu aka? Ular 13 dan savdo qilamiz. 13 dana to'xlama bular? To'g'li, to'g'li. To'xla 1300 dan savdosi. Bozor nechi qildi? Bozor 2180. 2180 ikkalasini, ha? Har dusha bozor 1250 narx qildi. Har dusham g'usfand yoshi moda to'xli megan amira. To'xli. Bularni bir internetga chiqar, ashlab qo'yiladi. Aka, bu qayerning moli? Shartuzdan olib kelgan. Shartuzning qayerning moli aka? Bu yoq kameraga qarab gapiring. Lamonosov degan. Lamonosov, Shartuzning Lamonosovning molimi? Uyda bog'ilgan toza qo'zilar. Uyda ham ko'pmi? Ha, uyda ham bor. Sotqiliqmi bari? Yo'q, endi keragini sotyapmiz. Ha, keragini sotyapsizlar, ha? Menga qoratmadi yo'q.